2003-юм ҳами касали қанда қапидем. Баъд шуд, 14-ум сол панҷ чилика бурид барои қанд гуфта. Ана баъд вай хай чиликаҳо нағз шудагӣ. Ҳар як 6 моҳда ҳаминҷо омада, як табобат гирифта мерам. Инсулин ҳозирчаш не. Вақташ инсулин мегирифтиму ҳозир инсулин ба шиштагӣ нестам. Дига табобата намедонем, ҳами духтуро худшами якум советский медод, пулша гирифтагӣ набуд вақто. Инсулин ҳам хеле медод. Хеле дору порра аптек мегирифтем. Худшонам ёрдам мекарду ва аптекам мегирифтем. Дова вай мекард. Ку вақт штахан эътиборам намедодем. Ҳами якум советский мерафтем, ҳами як 6 моҳда як 10 рӯз, 10 рӯз лечение мекардем, меомадем. Баъд ҳами шашум бор омадем инҷа. Ман омада ҳар 6 моҳда як 10 рӯз, 10 рӯз ҳаминҷо меоям. Лечение нағз. То 6 моҳ зарядка нағз. Баъд ҳами камтар слаб шудем, давида мебиём, хеле касали сахт шуда хона мекунам. Ҳами асосӣ касали қанд ба диабет дар кор будааст. Ҳар чиза хӯрдан дар кор не, ҳами хеле духтуро гап мезанад, мисол ки тартиби интизомаш қати гӯшти гӯсфанду харбузаю тарбузаю, яъне хеле мевагиҳои банану манану ҳами хеле шириниҳоя хӯрдан дар кор нест. Агар ки диабет ҳамин тартиби интизом врачҳои гуфтагӣ агар карда гардед, иншоалло нағз мегардед.